ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. нархҳои имрӯза сар мешаванд аз 25,000 сомонӣ. агар шумо дар онхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, агар марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранбуда роӣ кунен, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз территорияи Душанбе, территорияи Ҳисор, шаҳри Бухтар, Вахш ва Душанбе, ҳастаи ноҳияи Рӯдаки, Кӯлоб ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира ва инчунин заминҳои фурӯшам аз Душанбе ҳастай. курси имрӯза 147 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунед. марамат, рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем, ки компания Яка Ёқуб Яка борои шуморо аз территорияи Москва област ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бухтар, Восей, Кӯлоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст, ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор дигар дигар компаниҳо территорияи Кӯлоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам доранд, ки метавонанд ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гиранд. аз территорияи Москва ва Московская област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст, ки ҳар се рақамо шумо кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка Яка Ёқуб компания боварӣ аст, маъмул ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза аст, ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Вахш, назди мактаби 1 ва назди мактаби 56 дар пеши балнисаҳои Калон, пеши литсеи Каспӣ, яъне ки пеши ПТУ, дар пеши квартира 2 садиқ, лице ва мағозаҳо, масҷид ва мактаби 1 ва 56 аст. квартира дар ноҳияи Вахш сехонага квартира аст, ки дар якум ошина қарор дорад. 72 квадрат аст, ки об ва свет аст. боз як ҳавлӣ дорад, ки ҳавлиш аст. боз се тайга сараям дорад. ҳоҷатхона, ошхона, баня яъне ҳастай. термис ва унитаз ремонтои хубе барои зиндагӣ 100% мешавад. хона обшин ремонт дорад, тайёра медорӣ, фақат зиндагӣ. нархаш бениҳоят арзон, срочная. нархи квартира мега 255,000 сомонӣ аст. боз камтар муомила дорад ва дута рақамошон, якташ рақамҳои Тисел ва дуюмаш мегафон аст, ки инашда WhatsApp дорад. ина нархи арзон сехона квартира аз ноҳияи Вахш. шахсоне ки лозим бошад марамат занг занед ва бештар маълумот гиред. ҳама чи дар пеша, мақсад ки район, ҳама чи мактаб, мағоза, садиқ, литсе, балнисаи Калон, обшиб ҳама чизои лозимӣ дар наздикчай. хона бо шароитҳои зиндагӣ бе ягон таъриф. просто мега срочно мега сум дар кошна мега квартира бо нархи арзон фурӯхтасем. ина ҳоҷатхона баня ҳамаш душуш қоидавӣ, ранги замонавӣ. марамат дӯстони азиз, занг занед ва мақсадчон савдо кунем, боз арзон мекунанд, бениҳоят срочная. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки инашам срочна аст, ки бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Чаман, яъне Гулхурда. хона 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст, ки якта ҳоҷатхона, ошхона, баня дуруст аст, яъне ки баня, душ, пушамаш дуруст аст, бочкаи об дорад ва хона полни худ бо ғишти пухта кати тайёр шудагӣ аст. дуруни хонаҳо мегӯяд 60 квадрати метр мегӯяд. гирди хона маҳкам, пеши хона навес дорад, ки барои месоад ки навес ледни ё ки барои ягон чи дигар. ҳуҷҷатҳои хона инчунин 100%, ки дар номтон када метиҳад. гирди ванашта полни одамо зиндагӣ доранд ва дигар чизои лозим, мағоза ва дигар чизои масҷид амаш дар наздикишай. хона полни худ бо ғишти пухта, расходи бисёр карда дар тезаҳои нави пачка. срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 160,000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. 160 бо савдо дорад. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаман, Гулхурда. маъмул якташ рақамҳои билайни Тоҷикистон аст ва дуюмаш рақамҳои Россия, ки имо, WhatsApp дорад.
хона мега бо муомила арзон мешавад. Агар ягон маълумотша нафаҳмида бошад, шумо занг занен ё ки нависед, ҳамаашро ба шумо фаҳмода метавон ва арзона мешавад. Мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад, ки замонавӣ ва срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт райони Фирдавсӣ, Корвон ва кӯчаи Грандзавода. хона мегӯяд ҷои беҳтарина, ки доми нав мегӯяд новостройка, уже ҳама зиндагӣ дорад, ҳамаш қоидавӣ. Духонага квартира ҳастад, ки дар 5 ошона қарор дорад, 54 квадрати метр, бо обсвети доимии таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва доми 7 ошона. Агар қатъи таги подвал ҳисоб кунем, обшим доми 8 этажа мешавад. Квартираи мо қарор дорад дар 5-аш. Ремонтҳои люк замонавӣ бо маҳсулотҳои сохтмонӣ сифати алокати, яъне ремонт кардагӣ ҳастад. хона ҷош беҳтарин ва трезаоша мехоҳад решоткаҳои оҳанӣ дорад, ки мақсад ки мустаҳкам. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ҳамаш отдельно ва обсветчам аст. Дар пешаш мақсад бозори Корвон, масҷид, мактаб масҷид дар наздикии шаҳр. хоб квартира мегӯяд срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 295 рӯсомонӣ, ки боз муомила дорад. 295 рӯсомонӣ хонаи люкс аст, ки бо сохтмонӣ сифати алокати ремонт кардагӣ аст. хона тайёр аст. ҳоҷатхона, ошхона, банямаш дар дуруш мустаҳкамаш 100%. хоб нархша хай гуфтем нами қадар аст, бо савдо дошта ва рақамошон аст, 24 соат кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp доранд. ина шахсони дар квартирае ки тайёр ки лозим буд хонага дар Душанбе, мақсад ки дар Грандзавод марамат занг занен ва боқимонда маълумотша аз худашон гирен. квартира новостройка мегӯяд тайёра бо арзон мешавад. 295 та арзанда, ки бо ҳамирам муомила мекунанд. ремонтош не ки беҳтарина, ки ремонти замонавӣ будае. марамат шумо занг занед, ҳамаашро ба шумо фаҳмонда метиҳанд. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда мешавад. адреси пураш дар Ленинизм. ами хел маълумот наистиям. шаҳри Турсунзода дар Ленинизм. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 6 дар хона мега соҳибаш, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. дӯстон азиз, хоб дарахтони мевадиҳанда ҳастад. лаби роҳ да мега соҳибаш. хоб квартира мақсад ки хона мегӯяд навсоҳад. агар ягон духонага квартира боша мегӯяд алиш мешавад. ва агар кадоме ки сумкати мегӯяд нархаш мега хоб 350 000 сомон аст, мега бо муомила дорад. рости гап хонаро хай маълумотоша соҳибаш кам наистага аст. шахсоне ки мехарем бо маълумотҳои пураша гирен аз территорияи мақсад ки Регар. хоб адреси пураш Ленинизм. ами хел маълумотша наистиям. рақамошо мегафон марамат тамос гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, назди парки айнӣ, пеши мактаб Садиқ ва дигар чизо, лаби роҳда. якхонага квартира аст, ки дар дуюм ошона қарор дорад. дурни квартира 24 квадрат бо обсвети таъмин аст, мега соҳибаш. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, лаби роҳда мега ҷош мега ҷои беҳтарин. сари роҳи калонда хоб мактаб Садиқ ва парки айнӣ мега дар пешаш ҷош мега ҷои беҳтарин аст. квартира ремонт дорад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, унитазамаш отдельни ҳастад. хоб нархи квартира мега 280 та бо муомилаи хубам дорад ва рақамошон аст мегафон. шахсоне агар маҳқултон боша, агар харидор ки бошем, бо занг занем ва боқӣ монда маълумотҳои пураша аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холӣ, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан дошта бошед, марамат роҳӣ кунед. сурат маълумотша мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар тарафҳои Шаҳлу болотар, тарафи мошинбозори кӯҳна, яъне ки роҳи Калхозобод. ҳамин тарафҳода мега замин бо хай маълумотҳои пураша мегирем. 6 сотиқ замин маҳсуб аст, ки як дар хонача дорад, ки ҳоҷатхонаш хай нагуфтиям. гирди хона мегӯяд фундаменту шохтагӣ аст ва обсвет дорад. маълумотҳои пураша мега тариқи телефон замини ҳамвор. хоб 6 замин як дар хона, нархаш 95 000 сомонӣ аст, ки бо мегӯяд агар харидор боша арзон мешавад. подробни маълумотшо мега тариқи телефон фаҳмонда метавонем. ина замин бо хоначаш аз территорияи мошинбозори кӯҳна. шахсони даки агар лозим ки боша, рақамошон аст мегафон, метавонем пурра информатсия гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи 13. сехонага квартира аст, ки дар сеюм ошона қарор дорад. 100 квадрати метр мега соҳибаш.
хоб об свечам ҳастай ҳоҷатхона ошхона баня хай ремонтуш средняя. хоб шаҳри Кулоб маҳаллаи 13 хоб назди мактаби 6 гуфтага ҳастай соҳибош дута мегад наздашда мактаб ҳастай. хоб мегад посредников мегад мақсад ки нороҳат накунанд ба посредников фурӯхта намешад фақат барои одамоне ки оилавӣ мақсад квартира мехаранд барои ҳаваёи хода сирошона фурӯхта мешавад. алиш неги тоқа сум нархи квартира мегад 286 000 сомонӣ ҳастай бадрон бо муомила доштай 286 000 сомонӣ айс шаҳри Кулоб маҳаллаи 13. хоб рақамошон ҳастай билайна шахсоне ки мехарем бо занг занем маълумоти пурраша аз худашон гиред тоқа суми холӣ мегад фақат харидори аниқ мегад занг занам ва маълумотҳои пурраша мегад телефонда шумо да фаҳмонда метиҳанд. ҳамин маълумотро соҳибаш ҳамаша худаша наистиянд. марама дигар маълумотҳои пурра фақат лайкора фаромӯш накунед бузорем ва лайкора барои мо занед ва чӣ хонае ки аз куҷое ки мехарен нависед пешкаш мекунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки Ленинский район территорияи Саробда. ноҳияи рӯдаки Сароб 3 сотиқ замин маслуҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ ҳастай ки хона дар тиреза дорад ин хонаи коробка ҳастай. хоб об свечам ҳастай мегӯяд бо хайхтон аниқ мекунед ва гидааш маҳкам ҳастай 3 сотиқ замин ду дар хона коробка нархиш мегӯяд 120 бо муомилат дорад ва рақамошон ҳастай вавилон шахсоне ки мехаред марама занг занед пурра информатсия аз худашон гирен ва инчунин агар шумо дам агар ҳамихали хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат пешкаш кунед мо рекламада мемонем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки бо аз шаҳри Душанбе ай ноҳияи Сино якхонага квартира ҳастай ки дар якум ошина қарор дорад 30 квадрат метр квартира мегӯяд бо тамоми чизи чорааш мега фурӯхта мешавад. об ва свет ҳастай ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис хай чизе ки дар ҳамин квартира ҳастай мега бо тамоми ашёҳояш яъне фурӯхта мешавад. нархи квартира мега 260 боз муомила дорад. адреси пурра шаҳри Душанбе райони Сино куҷошта нагуфтам ба боқимонда маълумотро аз худашон мегирен. ина рақамҳои мегафоншон ҳастанд шахсоне ки харидор бошен марамат занг занем. ва дӯстони азиз аз кадом шаҳр ноҳия қишро аз куҷое ки хона замин квартира ки лозим бошад дар таги видеои мо хушрӯ карда нависед агар ки мо ёфтем дар видеои оянда шумода пешкаш мекунем. фақат шумо ба хотири меҳнати мо я лайкира занед фаромӯш накунед ва агар имконият бошад навори моро дар дигар сайтҳо подлисаш кунед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай дӯстон ки аниқтараш замини фурӯшӣ. замин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар болои масҷиди ҳоҷиён гуфтагӣ ҳастай соҳибшане ки маълумотҳои подробни тариқи телефон 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона фунда мерехтагӣ ҳастай ки об ва свет ҳастай документош мега ҳастай арзон мега ки хай арзон шахтон аниқ мекунем ва алиш ба мошин мешавад. нархи замин мега 110 000 сомонӣ ҳастай бадрон нашуд арзон каданша ягон чи нагуфтиян хай бохтон муомила мекунед қадчун ва мошин кади алиша мешавад. шаҳри Душанбе болои масҷиди ҳоҷиён гуфтагӣ ҳастай яъне ки дурни сентр неста ай сентр белонтор ҳастай. хоб рақамошон ҳастай мегафон метавонед бо занг занед ва маълумотҳои подробни аниқша аз рақамҳо гиред марама. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки срочная бо нархи арзон замин қарор дорад дар шаҳри Кулоб дар райони Фидавсӣ гуфтагӣ ҳастай соҳибаш назди мактаби 43 6 сотиқ замин маҳсулот ҳастай ки 3 дар хона фунда мерехтагӣ ҳастай ва якта калидорушкати замини кушод ҳамаш мустаҳкам бози ха шебеҳ ва санг дорад. замин мега дар маҳаллаи Навкан гуфтагӣ ҳастай қариби мактаби 43 яъне Кулоб Фидавсӣ нархишон мега 25 000 сомонӣ ҳастай бадрон боз муомила дорад рақамошон 918 бо савдо доштай. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.